Чӣ нақл кунам ва бугум, ки яй чӣ кора? Ва ба фикрам, вақташ омад нақл кардан дар бораи ҳамин духтар. Ва чаро ки шумо, бародарон, медонед, чӣ кор кардагия. Камтар пеш дар як видеороликаш, хай, ба фикрам, дидагия. Инози ма чӣ мемонам, тамошо кунед. Ты читаешь Библию, а я Коран. Чӣ гуфте? Такрор кунед, такрор кунед. Ты читаешь Библию, а я Коран. О, ту медонӣ, чиҳо мегӯӣ? Фикр мекунӣ, ки ту чиҳо мегӯӣ? Ты слушаешь святыню, а я азан. Ты читаешь молитвы, а я намаз. Какая разница, кто мы, Бог за нас. У тебя крест, у меня луна. И помни, я не один, и ты не одна. С небес на нас смотрит великий Аллах. Всегда с нами Бог, Он в наших сердцах. Ту ки худат? Ва рости гапа бугум, ман намедонам, духтара гай кадом миллата: тоҷика ё ки узбека, ё ки доғистония, ё ки киҷогия. Рости гапа бугум, чанд видеороликоша дидам дар интернет, ба эронирам хондагиай, ба тоҷикирам хондагиай, яъне худаш не, яъне мисол даҳанша ҷумондагиай ба сурудои тоҷикиву афғониву эрониву ҳамхе, ҳамхе, ҳамхе. Ва чале ки ман дар пеш мегуфтам, мегуфтам, духтарак тоҷикай, ака фарҳанг дора, ай ки ҷоай. Ва ҳамин кори кардагиш, рости гапа бугум, мадам нафорид, чӣ хеле ки мисол бисёриҳои шумо да.